салом дӯстони азиз, хуш омадед ба зарбатиҷӣ. Боз як ҷанговари тоҷик ғолиб шуд. Дӯстон, ҳар хел шиданаш дар ҷанг шиданаш мумкин не ки бояд рӯҳ афтода нашавед. Нигоҳ кунед, ҷанговари тоҷик ки нав таҷрибае ки ӯ чандсола надорад, не ки маҳорати хича нишон дод. Ина нигоҳ кунед дӯстони азиз, як ифтихора мо бояд дастгирӣ кунем. Нигоҳ ка сальтои гуфти гапҳои тӯбае. Дӯстони азиз, ҳама каса дастгирӣ мекунем ки амхе ҷанговаромон зиёд шава ва як фахри тоҷику Тоҷикистон шава. Ин ҷанговари тоҷик, хоб бародаро, ҳама каса дастгирӣ мекунем. Лайк подписаться фаромӯш накунед. Красавчик. Что ты сказал? В цирке будешь прыгать? Что буду делать? Ты после боя так не сделаешь. Я сделаю. Результат другой будет. Я доказал. Один раз, еще раз буду доказать, и все. Нам очень интересно.